ба шумо гуфтанд ки сабаби маргашон фартидану шуд част? Сабаби маргашаш офтоб сонишур даштагию, забонаш рафтагии. Афтоб зада забонаш. Овода, кстати, машинки оводан на заключение додан, заключение о смерти, ичи додан, авто рафтан. Тамом. Бадунаш ҳамҷош капкавуд задаги, инҷаш дардаги, инҷа шикастаги набиваяш. Тарафи ҷигараш дардаги инҷош. Калаш задаги, сипшо амаҷи кафтаги, калаш пачақ. Автоматки задаги бачима. Бадунаш капкавуд ҳамҷош. шумо бо ягон ҳамхидматаш суҳбат накардам, суҳбат накардам. ин фақат хулосаҳои шумо бале. Худашам пеш омаду буд, худаш омаду буд рафт гуфт ки моя мезанат унҷо гуфт. Ҳамин строй мекарду, ман инҷа мезанатам моя дасташон ки дем било. Мушташам инҷа мезанат, мен вай ба гадик ба. Прокуратура рафтам, военный прокуратура рафтам. Ариза додам, чикалос ба. Шо ёитом не. Ин амин куштагӣ гуфтам ман. мо прокуратури Чкаловска муроҷиат карда ариза навистем. мо аз онҳо илтимос кардем ки қотилони фарзанди манро ба ҷазо ҳамошон ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. чӣ посух доданд, чӣ ҷавоб доданд? вақте ки ҳамун рӯзи 7 июн фарзанди маро маргашро инҷа оварда доданд ҷасадашро, мо вақте ки дар ҳайрат монда ин чӣ буд ки гуфта пурсидем, ба мо ҳамин хел фаҳмонданд ки инҳо ба полигон ба учебка рафтанду онҷо бисёр аз ҳавои гармаш бача солнечный удар гирифта, офтоб зад гуфта, забонаш роҳи нафасашро рӯз карда, асфиксия шуда, аз ҳамин сабаби маргаш ҳамин шудааст. он тамоман нодуруст. вақте ки мо фардо бачаякамро гӯри чоп карда меоем, мо ба ташхиси духтурро заключениешро оварда ба дастомон доданд. дар он ҷо анамин чизро нависта шуда буд. лекин мо ин чизро ба мо командири полк Одинаев оварда ба он командирошон доданд. ман аз муҳтарам ҷаноби олӣ илтиҷо мекунам системаи ҳарбиро дида барояд, то ин хел воқеаҳо дигар рух надиҳанд. ватан модар, хизмати ватан модарро ба ҷо овардан дар ин вақти сулҳу амонӣ то ин дараҷа бо ин нарх нестай. ман Рахматова Дилорум, модари сарбоз Рахматов Фирдавс, фарзанди ман Солим бо ягон бекасалӣ ба аз комиссарият гузаронда шуда ба хизмат қабул карда раво карда шуда буд. ман тамоман аз вай заключению ташхисҳои духтурон розӣ нестам. ман мехоҳам то офисерон, то командирон ки фарзанди маро беназорат монда то ба ин баргашт оварда расонданд, ба ҷавобгарӣ кашида шуда чора дида ба ҷазоашонро аз рӯи адолат дода шавад.